салому алейкум забонамазо. Чӣ хеле ки медонед мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз сторис кунем, видео кунем, лайв кунем ба мақсаде ки шуморо забони англисиро ёб диҳем ва шумо тамошо мекунед, ёд мегиред. Яке ҳастанд бачаҳо дар деҳо зиндагӣ мекунанд, духтаре ки дар деҳа зиндагӣ мекунанд, моро намешиносанд, баъзеш ҳатто интернет надоранд, яке мехоҳанд забони англисиро ёд гирифта. Ва мо ба хулосае омадем ки ҳамин бачаҳоро ёрдам кунем. Чӣ хел ёрдам мекунем? Мо мерчи хидмона як савол баровардем ва аз шумо мо чӣ мехоҳем? Аз шумо мехоҳем ки ҳамин мерча харидорӣ кунем, пӯшен дар тани сиҳатон, худо танду насиҳат нигоҳ дора. Ва аз ҳар як мерче ки шумо мехӯред, мо аз 1 то 3 китоб мехарем бачаҳода метем. Чӣ намуд мерч дорем мо? Мо дорем худи замистона сирх, сафед ва сиёҳ, мо дорем худи баҳорӣ сиёҳу сафед ва мо дорем свитшот ранги ҳамаи сурх ва сиёҳ. Размерҳо ҳастанд MK, L, XL ва DXL. мерча якҷо бихарем, чӣ хел бихарем? Ман ссилкаро дар комментарии ҳамин видео мемонам, ё ин ки шумо метавонед ман дар личкада худи нависед, ман ҳамаи маълумотро шумода равон мекунам. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон новобаста Хуҷандай, Ғарбай, Қуллобай то Данидар оварда мерасонам. Биён якдигара ёрдам кунем барори кор.